ассалому алайкум дӯстон муҳтарам тамошобинони канали Саудо ТВ. Имрӯз 18 августи 2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ нарх дӯстон аз 125 000 сомонӣ. Одамое ки сум ҷамъ карден, сумтон камай, хоҳиши харид кардани хонаҳои арзон дорен, ҳамин навор дӯстон баҳри шумоай. Ҳамин видео ба хотири шумо мондагӣ. Дӯстон тамошо кунед. баъдан ду эълонай, як када хонаи иҷоранишин дар корай, як када мисол ай душанбе территория хона дар корай. ишам эълон мекунем. баъдан барои рекламаи хонаҳои шумо дар WhatsApp муроҷиат карда метонен. шояд ягон хона, мошин, замин, квартира чизе ки барои эълон дорен дар WhatsApp нависен, ҳатто омада аз пеш навор мекунем. лайкотонро монем, подписатсия кунен. ман навора шурӯъ мекунам. то охир дӯстон видео навора тамошо кунед шумо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен? ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовойда кор мекунанд. яъне ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад. дӯстон ба куҷо меравад? ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳо низ меравад. дӯстон 4 WhatsApp шона аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки баротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бачаи азиз, ба дили пир аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаи азиз, ва нафарое ки ҳамин YouTube канали Саудо ТВ-ра тамошо карда наметонен, ҳамин Саудо ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳамин Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қати мисол гузошта мешавад. марамад ина отдельно мегузорем. гузарен силкаи ҳамин Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай. бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Саудо ТВ. дӯстон азиз, бардори азиз, нисбат ба эълонҳо бетараф набошен. ассалому алайкум дӯстони азиз, як апада як хонага дар корай аз Душанбе ноҳияи Рӯдаки Ленинград то 200 000 сомон коробкаҳаи ремонтдораи мешава мега 42 квадратай то 45 квадрата мешава. WhatsApp мемонам нависен мега кадомитон дорен хонаи коробка ремонтдор беремонт аму то 200 000 сомона метонам бихарам мега 42-45 квадрат боша мешава. бисёр дар кор нест мега. ин ҳамин шахсият мақсад ки занги шумора жда дорад. дӯстони азиз, анаи бародар чӣ мега? ассалому алайкум дӯстони азиз, мода аз ноҳияи Фархор хонаи иҷоранишинӣ дар корай, яъне ки семейни оилавӣ местем мега. кадомитон дошта бошен дар WhatsApp нависен. мо моҳона пулша месупоремда дар ҳамун хона тозаву озодона зиндагӣ мекунем мега. дӯстон кадомитон ҳамин тарафҳои Фархор хонаҳотона хоҳиши аренда додан дорен? мисол дар корай нафарое ки мисол хонашона месупоранд, хонашона тоза нигоҳ кунанд. худшон дар Русия ё ки мақсад хона дорена, ин хонатон бекорай. ин ҳамин акада банависен. иншоалло ки тоза ва озода хонатон нигоҳ мекунад. бачаи азиз, бардори азиз, як бародар хона равон кард аз ноҳияи Данғара. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Дурахшони 1. 3 дар хона дора, 10 сотиқ замин дора. дӯстон 10 сотиқи замин, 3 дар хона. нигоҳ кунен, гирду атрофа бинен. ин ҳамин ҳолат бараки ошхона, анҷомхона ҳамаш кадагиай. дӯстон просто шумо сума месупорен, мен хонара мехарем, хонаи тайёр. яъне дӯстон овуша мехарем мега, як 3-4 моҳ ов мехарем мега, далчи ови борон. иншоалло ова ба наздикӣ мегзаронанд. свет неки дорем мега. мактабмон, масҷид, магазин наздикай 500-600 метр уқадури нестай. хулосаи гап ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Дурахшон 1,
ноҳияи Данғара 300,000 сомонӣ бо худохоҳад муомила мешавад. Кадомитон дар лозимаи марамат аз рӯи канали мо занг занен, маслиҳат кунен бигирен. Ин ҳамин ҳолат, хона дар ҳамин ҳолат. Хулоса мехарен, даромада зиндагӣ мекунен. Бениҳоят варианти зурай. Акр 300 та гуфтем, бо арзон мекунанд дӯстон. Ина марамат пурсон шен. Ай кадом тарафи Тоҷикистон хона дар кортонаи видеоро стоп кунен, комментария кунен. Худохоҳад мо далчи аз рӯи комментҳои шумо навор мекунему, пешниҳоди шумо кардан мегирем дӯстон. Лайкотона гузорен, дар канал обуна шен. Фикротона метонен комментария кунен. Дӯстон азиз, мо аз рӯи комментҳои шумо видеоҳои баъдинара пешниҳод мекунем дӯстон. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо арзиши 125,000 сомонӣ Ишқошим, дар Ишқошим қарор дорад дӯстон. Ишқошим дар қарор дорад, ноҳияи Ишқошим дӯстони азиз. Ду хонагаҳай, ду сотиқ замин дора. Хона дар ҳамин ҳолат, яъне ки ремонт дора. Ду комнат, кладовка, агарот дар маркази ноҳияи Ишқошим қарор дорад. Хона мақсад ки средни да, хулоса лозимтон боша, агар рақамҳои ахираш 0404 да боқимонда маълумотро занг зан мегирен. Сотиқи майда дар хона занг мезананд дӯстон. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшие ки дар Хуҷанд қарор дорад. Арзиши квартирара гӯш кунен, баъдан нархша нигоҳ кунен. 265,000 сомон квартираи фурӯшӣ, квартираи тайёр дӯстон. Як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи якум, масоҳати 29 метри квадратӣ дар 32 микрорайон шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 265,000 дар бинои 4 ошёна. Хонаи мо дар ошёнаи якум, шароит барои зиндагӣ кардан муҳайё, ҷойгиршавии хуб, наздикии мактабу боғча. Оид нарх боз муомила мешавад. Калидор, баня. Хулоса хона бо талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. Лозим боша боқимонда маълумотро рақамҳои 7300 да метонен занг зада бигирен дӯстони азиз. ва дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хона тайёр, сотиқи нормалӣ, этажи якум, дар шаҳри Ваҳдат дар Кофарниҳон қарор дорад. Срочна фурӯшӣ, яъне ки 4 сотиқа, варианти хубай. Хуб, 333,000 сомон арзиш, 4 сотиқ, як хона. Шаҳри Ваҳдат дар Кофарниҳон. Хона ҳамин ҳолат, ин ҳамин состоянӣ савдо карда мешавад. Занг мезанем бача азиз. хонаҳо арзонанд, қиматанд. Фикротона метавонен комментария карда монен. мо худохоҳад аз рӯи комментҳои шумо мегзорен, боқимонда наворои баъдинара пешниҳод мекунем дӯстон. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Бо хишти пухта бардошта шуда, перегородка, сесма ино ҳаст. болош маҳкам, 350,000 арзиш. шаҳри Душанбе дар Нефтяник, 4 комната, 3 сотиқ замин фурӯхта мешавад. 350,000 сомонӣ. ассалому алайкум мардуми хонахар. мо хона дорем барои фурӯш. 4 хонага, масоҳат дар умум 3 сотиқ замин дар Нефтяник аз роҳи калон
1 километр то хона. об свети доимӣ оиди нарх 350,000 боз муомила ҳам дорад. муроҷиат карда метавонед дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди фурӯшӣ. ҳаст нафаре ки аз шаҳри Кӯлоб хонаи назди ҳавлигӣ лозимшон бошад. 335,000 сомонӣ арзиши ҳуҷра, арзиши хона, 4 ҳуҷрага, 6 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад дӯстон. 4 дар хона бо шкатур, монтаж, свет тайёр, свет ҳастай, об ҳастай. хуб 6 сотиқ замин дорад, 4 дар хона дорад. дар масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ, яъне ки ҳуҷҷат қарор дорад. се тараф роҳи калон, қариби чойхона, баня, стадион, маҳаллаи Шакархон, шаҳри Кӯлоб, 4 хона 6 сотиқ, 335,000 сомонӣ. метавонед занг зада боқимонда маълумотро бигиред дӯстон. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ. ҳамин хона дӯстон ростӣ камтар хубтарак ғалтида мақсад дӯстон азиза. 1 этажа, 3 хонага, 3 сотиқ замин дорад. пости корвон, маҳаллаи Оби Шифо, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, 3 хона 3 сотиқ, 373,000 сомонӣ боз муомила дорад дӯстон. боқимонда маълумоту рақамҳои 20 муроҷиат карда метавонед дӯстон. бародари азиз, ами наворое ки мо мегузорем баъзан вақт лайкҳо кам мешава. ҳаракат карда дар видео лайк гузоред дӯстон, чунки вақте шумо тамошо мекунед, тамошо карда буд карден, агар ба шарте ки лайк гузоштен, ютуб ин як алгоритми дорад ки тамошобин баъд аз тамошо лайк гузора, ҳамин навор, яъне ки навори мисол лозима ҳисоб мехраву дар тоб мебарояд. вақте ки тоб рафт, худо хоҳад ҳамин хонаҳо соҳибои худшона меёбанд дӯстон. ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон. ин хона дӯстон дар шаҳри Ҳисор аст қарор дорад. 3 сотиқ замин дораду 3 дар хона дӯстон. арзиши хона 360,000 сомон дар шаҳри Ҳисор, яъне ки аз политехникум агар равем, мешавад политехникум, баъдан калхоз, баъдан шарора, баъдан уртабуз дӯстон азиз. уртабуз яке аз маҳаллаҳои калонтарин дар шаҳри Ҳисор. маҳалла бениҳоят калон аст дӯстон. аз ҷиҳати аҳолиам, аз ҷиҳати яъне ки ҳаҷми умумиш, мисол сотиқаш бениҳоят калон. не ки обод дӯстон. 360,000 сомон, 3 хонага, 3 этаж, Ҳисор шарора уртабуза. боқимонда маълумотро занг зада метавонед бигиред дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшие ки дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. квартираи навбатӣ 2 ҳуҷрага квартира дар ошёнаи якум, масоҳати 65 квадратный метр дар 31 микрорайон, маҳаллаи 31, 320,000, перегородкоҳо, девор бардоштагӣ бо хишти пухта дӯстон азиз. 320,000 сомонӣ. рақамҳои 600 04 аз номи Саудо ТВ. маълумотҳои пурраи боқимондаро метавонед бигиред дӯстон. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ахирон дӯстон, яъне ки нархш соз ки буд,
хостем дар охир монем. Ҳо мегӯянд ки сабр талхай меваи ширин дорад. 365,000 дукомната дуҳуҷрага ошёнаи нӯҳум 43 квадрат дар ТЭЦ қарор дорад. ТЭЦ ҳам ҷои беҳтарин ҷои обод. доми нӯҳошёна, яъне ки дар нӯҳум ошёна лифтдора, ҳуҷҷатҳо шартномавӣ, шаҳри Бохтар, духона 43 квадрат, 365,000 бо ремонти замонавӣ. дӯстони азиз, навори мо тамом шид. чизе ки буд равон кардем, хоҳиш кардем, комментария кардем. мо ҳаракат карда фикрҳои шуморо ба назар гирифтем, навор кардем. ана бо ҳисоби шумо дастгирӣ нисбат ба Саудо ТВ дӯстон. дар видео лайк гузорен, дар канал обуна шин. хонаҳотона равон карда метонен. ҳатто омада аз пеш навор мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, хулоса дар якчанд сайтҳо реклама гузорӣ мекунем. WhatsApp дар ихтиёри шумо.